салому алайкум дӯстон. Королеваи бархатҳои Дубаи тозаро арзон кардагем. Касе мегирад 500 сум либос шаҳри любой ҷудо 550 Дубаи тоза рангош бисёре. Ҳозир мо шумо 10 рангша нишон метем. Каски заказ кард марҳамат як либос 500 сомоне бо як та дига трикотаж дастсафка бепул. Як трикотажга подарки набуди диққат тамошо кунед. Хеле сабз ҳаст, бад коричнев, фисташки, сабзи болотви, талхабарг, бардови анори, ҷигари ҳамаи намудшам ҳаст. Фақат дар ҷа просто дар витрина рангошон каме. Бо диққат тамошо кунед. на маълини ранги хадавои баъд хеле симдорошам ҳаст. регали тоза оригинал мегӯянд ки оригинали тоза Дубай нест, хитои сифати зуршаи симдорша симшена тамошо мекунед. на симдорша дусима 400 сомон касе ки мегира дастсафка ройгон бо як трикотаж дига подарка. фақат ами ҳафта скидка. ина марҳамат рангош тамошо кунед. дигар рангошам ҳаста. маълини свет, сабзи закия, фиолетови, сурхи лулагӣ, бардови, ҷигари анори, сиреневи сабз. дӯстон, адресмон бозори Корона, тарафи пажарка мегардид, дасти рост мегардид, чорум қатор 119 дукон. агар пажаркаро дар роҳи рост толхира медоред, дасти рост мегардид, чорум қатор мешавад.